расман варзигари тоҷик ҷаҳонгир сайҷамолов бо рекорди 15-5 зидди варзигар аз Русия Зелимхан Юсупов бо рекорди 14-8 рӯзи 29 январ дар турнири Open FC 16 муҳориба дар вазни нимёна яъне 77 кг мегзара. ахиди турнир бошад дар шаҳри Тольятти дар майдони Лада Арена баргузор мегардад. чиптаҳоро аз сайфаи расмии Open FC харидорӣ карда метонед. ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришмӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг гуфт ки дар муҳориба зидди Пётр Ян ғалабаи дурахшон ба даст меорад. ман Пётр Янро дурахшон шикаст медиҳам ва баъд Тиҷей Дилашов ва Жозе Альдоро шикаст медиҳам. оиди якум муҳорибаи мо одамо чизе ки хоҳанд гуфтан гиранд, аммо ман сабаби чунин баромади нохуби худро медонам ва ман ин проблемаи хурдакакро ҳал кардам. акнун ман 100%ам ва мо мебинем ки шоҳи ҳақиқии вазни 61 кг кист. ман камарбанд дорам ва ман расман чемпионам ва барои ин корро кардан ман меҳнати зиёд кардагиам. ҳама он нафароне ки бо ин чиз розӣ нестанд гифтен. а Пётр бошад дар ҳамаи гуфтаҳош ҷавоб медиҳад. ӯ дар хуни худ шино мекунад, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва довталаб Пётр Ян рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. топови ҷангвари UFC Арман Царукян дар муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенел Дарюш прогнози худша дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Махачев барои чемпион шудан пухта шудааст ва ӯ ҳамаи ҷангварони топи вазни сабукро зада метонад. бо Дарюш муҳорибаи хеле хуб мешавад. онҳо ҳардуяшон чапдастанд. Ислам ӯро ба замин меафтонад то ин ки Дарюш хаста шавад, чунки Дарюшро тобовариаш на он қадар хуб аст. Ислам ӯро дар замин хаста мекунад то ин ки daстони ӯ сус шаванд ва зарбаи нокаутии ӯ нест шавад. ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Махачев бо қарори доваро ғалаба ба даст меорад, гуфтааст Арман. ҳамчунин дӯстон, Арман Царукян гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди ки гузарондан мехост. аз топ 10 барои ман рақиби шавқовар Грегор Гиллеспи мешуд. Конорро ба ҳисоб намегирем. Тони Фергюсон. умуман ҳамаи ҷангварони топ 10 барои ман шавқовар аст ва ман бо ҳамаи онҳо ҷангидан мехостам. ман фикр мекунам ки вақти Тони Фергюсон гузаштагӣ нест. фикр мекунам ки ӯ боз худро нишон медиҳад. Фергюсон чанд маротиба шикаст хӯрда буд, аммо ӯ боз бархеста бармегашт. барои ҳамин ӯ боз худро хуб нишон дода метавонад. рӯҳан Фергюсон хеле сахт аст ва барои ҳамин ман боварӣ дорам ки ӯ боз хеле ҷангҳои хуб мегзаронад, гуфтааст Царукян. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев таҳдид кардани ҷангварони вазни худро идома дода истодааст ва ин дафъа дар панҷаи ӯ Стивен Томпсон афтид ва Ҳамзат ба ӯ муроҷиат карда гуфт ки ӯро дар зери қафас ҷой мекунад. биён суханҳои Чимаевро гӯш мекунем. ӯ гуфт ки шояд ки дар оянда бо ман муҳориба гузаронад. ту чӣ гуфта истодаӣ бародар? ту боварӣ дорӣ? малакаҳои ту, сатҳи ту барои ман сустанд. агар Билол Муҳаммад туро дар замин назорат карда тавонист, пас ман туро ба зери қафас бурда метонам. ман намефаҳмам ки чӣ гуна ин шахсҳо фикр мекунанд ки маро шикаст дода метонанд. ман 10 муҳориба гузарондагим ва дар ҳамааш фавран ғолиб шудагим. ман дар муҳориба ҳатто як сония бой додагӣ нестам. ман ҳамаро задам. ин шахсҳо намедонанд ки ман ба сари ҳамаи онҳо омада истодам. пулҳои воқеӣ дар ин ҷоз Дана Вайт. ман ҳамаи ин шахсҳоро мехӯрам, гуфтааст Чимаев. дӯстон, Ҳамзат Чимаевро ҳар гуна қабул карда мешавад, аммо чӣ гуна ӯ гап мезанад, чӣ гуна ӯ ба худ боварӣ дорад ва чӣ гуна ӯ муҳорибаҳои худро мегзаронад дар замони ҳозира дуруст аст. ӯ ягон рақиби худро сухани қабеҳ намезанад, оила ва дини онҳоро кордор намешавад. UFC чунин ҷангварҳоро дӯст медоранд ва онҳоро пеш мебаранд ва ҳамчунин мухлисони MMA ҳозир чунин шахсҳоро дӯст медоранд ва муҳорибаҳои онҳоро тамошо кардан мехоҳанд.
масалан мегирем дар турнири UFC 267 суханҳои Ҳамзат Чимаев баъди муҳориба ва муҳорибаи рӯбарӯи ӯ аз ҳамаи дигар ҷангварони ин турнир зиёдтар просмотр гирифт, дар ҳоле ки ҳамон вақт Ҳамзат дар топи UFC набуд ва баъди як соли танаффус баргашта буд. Худи шумо дӯстон, Ҳамзат ва корҳои ӯро чӣ гуна қабул мекунед? оё корҳои ӯ ба шумо маъқул ҳаст ё не? метавонед фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.